ҳукумати Тоҷикистон ба кормандони буҷавӣ танҳо дар 9 моҳи соли ҷорӣ ба андозаи беш аз 17 миллион сомонӣ маошашонро пардохт накардааст. маблағи умумии қарздории ҳукумат аз пардохти музди меҳнат бо назардошти солҳои гузашта то охири моҳи сентябри соли равон қариб 45 миллион сомониро ташкил додааст. бино ба иттилои агентии омори Тоҷикистон, дар 9 моҳи соли 2019 андозаи қарздорӣ аз кормандони буҷавӣ нисбат ба маблағи умумӣ 38.8% ташкил медиҳад. қарздорӣ аз ҳама зиёд дар бахши воқеии намудҳои фаъолияти иқтисодӣ дар маҷмӯъ зиёда аз 31 миллион сомонӣ ва дар саноати истихроҷи канданиҳои фоиданок 13 миллиону 600 ҳазор сомонӣ дар сохтмон бошад, 9 миллион сомонӣ боқӣ мондааст. дар бахши хизматрасонии намудҳои фаъолияти иқтисодӣ қарздории музди меҳнат бо назардошти солҳои гузашта 13.5 миллион сомониро ташкил додааст. гуфтанист музди миёнаи ҳармоҳаи номиналии меҳнат дар моҳи сентябри соли равон 1325 сомонӣ муодили $136 ва музди ҳадди аққал 400 сомониро ташкил додааст. музди меҳнати камтаринро дар ҷумҳурӣ кормандони соҳаи кишоварзӣ, хоҷагии ҷангалпарварӣ ва моҳипарварӣ мегирифтанд ки ба ҳисоби миёна маошашон 532 сомониро ташкил медиҳад. музди меҳнати аз ҳама баландро кормандони бонкҳо мегирифтанд ки моҳона 3000 сомонӣ аст ва кормандони соҳаи истихроҷи канданиҳои фоиданок ба ҳисоби миёна 2732 сомонӣ маош мегиранд.